ассалому алайкум шунавандагон, хостем пиёз ба организми инсон чӣ хел фоида дорад фаҳмонида диҳем. То охир гӯш кунед, зеро пиёз ба бемориҳои меъда, рӯда, гурда, қувваи шаҳвонӣ, бавосир яъне ки геморрой, гаймарӣ чӣ гуна шифо мебахшад шуморо бохабар месозем. пиёз навъҳои саҳроӣ ва бӯстонӣ яъне ки зироатӣ дорад. Саҳроияш дар кӯҳҳо бисёр месабзад. таъми барг ва бӯи он монанди пиёзи зироатӣ аст, вале қувваи ин назар ба бӯстонӣ зиёдтар мебошад. пиёзи зироатӣ сафед, сурх ва зард мешавад. беҳтаринаш сафед, калон ва обдори он аст. хислатҳои шифобахшии он инро бихӯранд гиреҳҳоро мекушояд, иштиҳоро ба тамом зиёд месозад ва қувваи шаҳвониро қавӣ мегардонад. хусусан агар инро бо гӯшти равғандор пухта бихӯранд, зарари ҳавоӣ, вабоӣ ва тоунро яъне ки чумаро дафъ мекунад. хӯрдани хоми он бо нон ҳангоми сафар кардан аз як маҳал ба маҳалли дигар ва ё минтақаҳои дигар фоида дорад. инчунин зарари обҳои мухталифро ба ислоҳ меоварад. агар хоми онро бо нон бихӯранд, ҳайз ва пешобро равон мекунад. сангҳои гурдаро майда карда мерезонад. инро дар об нарм пухта бихӯранд, дарунро мулоим мегардонад. агар инро ба сирко пухта бихӯранд ё дар сирко як шабонарӯз тар кардаи онро биёшоманд, барои зардпарварин ва иллатҳои сипурс даво мешавад. иштиҳоро ба таом бармеангезонад. узвҳои ҳозимаро ки иборатанд аз меъда, ҷигар, рӯда ва сипурс мебошанд, қувват мебахшад. беҳузур шудани дилро ки сабабаш зиёд гаштани сафро ва балғам дар меъда бошад, манъ менамояд. оби пиёзро баъди пок кардани бадан аз моддаҳои бегона дар чашм чаконанд, обравӣ, хориш ва қутури чашмро шифо мебахшад. агар инро бо асал дар омехта дар чашм чаконанд, гули дар он афтода ва решаи чашмро дафъ месозад. чашми заифро қувват мебахшад ва инчунин дар натиҷаи зиёд гаштани рутубат аз моддаҳои ғализ хира гаштани чашмро ба ҷо меоварад. оби пиёзро дар бинӣ бирезанд, майнаро аз моддаҳои бегона пок мекунад. агар инро бибӯянд, вайронии ҳаворо ислоҳ менамояд, гиреҳи мағзи сарро мекушояд ва бухорҳои дар мағзи сарҷамшударо таҳлил медиҳад. агар оби инро нимгарм дар гӯшт чаконанд, гаронӣ яъне ки вазнинии гӯштро ислоҳ мекунад. даруни ин узвро аз чирк пок мегардонад ва бодҳои дарунии гӯштро ки ҷарангҳои гуногунро дар гӯшт ба амал меоваранд, пароканда менамояд. агар оби инро ба кон бимоланд ё ба он ғарғара кунанд, дарди гулӯро ки сабабаш ҷамъ шудани балғам дар рагҳои ҳалқ бошад, фоида дорад. пиёзро хом бихӯранд, ба бемориҳои зуком яъне ки грипп шифо мебахшад. пиёзро аз пӯст пок карда дар роғани зайтун ғӯтонида, баъд онро дар мақъад бардоранд, хуни бандшудаи бавосирро яъне ки геморройро ҷорӣ мекунад. тарбандӣ бо пиёз барои рафъи асорати шамолкашӣ ҳангоми бронхит, отит, сулфа ва ҳатто систиту гаймарит бисёр муфид аст. ин тарбандиро дар шароити хона мустақилона тайёр кардан мумкин аст. ба халтачаи аз дока духташуда пиёзи резакардаро андохта дар буғи оби ҷӯшида истода, тавре дошта истед ки халтача ба об нарасад. пас аз ҳалоим шуданаш пиёзро гармогарм ба дараҷае ки баданро насӯзонад, ба матои ғафстар печонида ба ҷои дардманд мебандед. тарбандиро баъди 15-20 дақиқа кушода партофтан мумкин аст. ин тарзи муолиҷа ба организми инсон ягон зарра зарар намерасонад. аз ҳад зиёд истифода бурдани пиёз ба организми инсон зарар низ дорад. масалан, хӯрдани пиёз баъзан ба одамони гармиҷоз зарар дорад. инчунин агар хомашро бисёр бихӯранд, фаромӯшхотир ва бодрӯй ғализиро пайдо мекунад. дар бофтаи меъда моддаҳои ғализро пайдо менамояд. дар одамони гармиҷоз ташнагӣ меоварад ва дарди сарро пайдо мекунад ва инро бо як меъёри муайян истифода баред.
این بود کمی هم باشد درباره پیاز که با ارگانیسم آدم چه خیلی فایده دارد. اگر شما نیز خصلت‌های دیگری شفابخش پیاز را دانید به کامنتاری نویسید. همیشه سالم و بردوام باشید.